Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар, як савол буд. Пайғамбарамо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳамин намози панҷвақта дар ҳар намозҳо замми сура ягон сураҳои хосашон буд ё ҳамин кадом суратро ма мехонданд? дар баъзи намозҳо хосатан як сураро мехонданд. Масалан дар суннати бомдод дар ракъати аввал баъди сураи фотиҳа қул я айюҳал кафирун, дар ракъати дуввум сураи ихлос. ва ҳамин гуна дар намози витр ҳам дар ракъати якумаш сураи саббиҳисма мехонданд, дар ракъати дуввум сураи кафирун мехонданд ва дар ракъати севум ихлос мехонданд. рӯзи ҷумъа дар ракъати якум саббиҳисма роббикал аъла мехонданд, дар ракъати дуввум ҳал атака ҳадисул ғошия мехонданд. ё гоҳо дар ракъати якум сураи ҷумъа мехонданд, дар ракъати дуввум сураи алмунафиқун мехонданд. лекин ин чизо ҳатмӣ нест, суннат аст. Масалан рӯзи ҷумъа дар намози бомдодаш дар ракъати якум сураи саҷда мехонданд, алиф лам саҷда, дар ракъати дуюм сураи ҳал ата алал инсани ҳинун мин аддаҳри сураи инсон қироат мекарданд. Суннат аст, вале ҳатмӣ нест. дар ягон ракъат фалон намозро хондан ҳатмӣ ва зарурӣ фарз гуфтагӣ гап нест, балки Аллоҳ таоло мегӯяд фақрау ма таяссара минҳу, шумо аз Қуръон қироат кунед ҳар ҷое ки барои шумо муяссар шуд, ғайри сураи фотиҳа ки рукн аст, дар ҳар як ракъат бояд хонда шавад. Аллоҳу таъала аълам.